ба ҳама салом дӯстони азиз, оғози як субҳи зеборо ба шумо муборакбод мегӯям ва имрӯз ман анамихе тасмим гирифтам ки видеора аз анамин гулҳои зебову шукуфон оғоз намоем, то ки рӯҳи шумо болида гардад, зеро имрӯз 21 март рӯзи наврӯзи хуҷастапай аст ва таманниёти онро дорам ки бигзор дар зиндагии шумо ҳамеша анами хел хушбахтию хушнудӣ, анами хел зебоӣ бошад дар хонадони шумо мисли анами гулҳо. аз сабабе ки анамин рӯзҳои истироҳатӣ ҳаст дар бозор, ман якчанд видеора пешакӣ захира кардагӣ ҳастам. ана ҳозир боша яке аз онҳоро пешниҳоди шумо мекунам. Бозор истироҳат ай дӯстони азиз, бо мо бошед. ана бинед дӯстони меҳрубон, чӣ хеле ки бисёре хоҳиш карда буданд дар бораи либосҳои кӯдакона. ана имрӯз ки даст ёфт ба ҳамин, ман ба шумо пешниҳод мекунам анамин намуд либосҳои кӯдаконара. ҳамин майкаҳои остиндарозе ки ҳозир ҳаст дар анаминҷа чандтае ки ҳастанд, ино нархошон 25-30 сомонай то 3 сола 4 солара мешава. ина тамошо кунед, бинед, ин размерҳои 3 сола 4 сола ҳаста. аз 1 сола, аз 6 моҳа оғоз меёба. ина бинед барои духтаракҳо чӣ қадар хушрӯ ҳастанд. бози ма дигар намудо барои писаракҳоям пешниҳод мекунам. шумо бинед, касое ки омада мустақилона харидорӣ кардан мехоҳед, ин дар тарафи мираж поёни 7 дарвоза. ин дарвоза нестай 2-3 ҳамин навастройкаҳое ки ҳозир сохтагӣ ҳастанд, магазинҳое ки сохтагӣ ҳастанд, анамуҷада ҷойгир ҳастанд ҳамин магазинҳо. ана бинед, анаи бачагонаям нархошон ҳамихе дӯстони азиз 25-30 сомон. ман нархи умумиша ба шумо гап мезанам. шумо вақте ки омадед бо худи шумо мустақилона нархи наво када харидорӣ карда метавонед. вале шахсоне ки дар оянда агар ки мо амира дархост кардан барои равон кардан, иялакай нархиш дигар мешава, чунки мо дар инҷа дар болои и ҳаққи хизмата низ бад мемонем. вале касое ки ҳозир омада харидорӣ кардан мехоҳед, ина марҳамат 25-30 сомон дар бозор ҳамин чизо дар фурӯш гузошта шудагӣ ҳаст. бинед чӣ қадар хушрӯва. яна миноям то 3-4 солаян, аз 6 моҳа то 3-4 солаян. бинед анаи розови пишакчаша. анаи ёям амихе нархошон 30 сомонӣ. анаи намудо то 6 сола 7 солара мешава. иноям нархошон 25-30 сомон. янамин футболкаоян, ино тунук ҳастанд дӯстони азиз, пахтагӣ. баъд ами чизое ки ҳозир ма пешниҳод кардистам, ҳамаш бори хитояй, бо дар байн боз бори Узбекистон ва каме дар бораи бори Турсияам нишон метиҳам либосҳои туркирам. ҳозираш бошад анамин хел анаминора бинед чанд ранг дора. ино то 6-7 солара размер ҳаст. ҳозир ман шумода нишон метиҳам. ана бинед дар инҷа бо анами хел барои навтаваллудшудагиё низ ҳаст. и то 3 солаяй. аз анамин навтаваллудшудагӣ то 3 солара анаи намудош ҳаст. ино 25 сомонӣ. ана инора тамошо кунед, спартивкачаҳора. ино нархошон 75-80 сомон. ино то 3 солаяй размерош. инам аз анамин 6 моҳа то 3 солара размер дора. бинед чӣ қадar хушрӯвай. рангоша бинед. ана аз ин намуд ҳаст. инам нархиш 75-80 сомон. боз анаи намуд ҳаст, анаи сери. ино анамин аз навтаваллудшудагиҳо то 1 сола 2 солара ҳаст размер. нархи инаш боша 60 сомон. нархи рангош аст. шахсоне ки омада мехаред, марҳамат биёед тамошо кунед, бинед. аз анамино ҳозир ма гуфтам 25-30 сомони анамин намуд футболкаҳо. ино акун баҳорӣ ҳастанд.
ана кӯдакона барои духтарако ҳаст. Ино ҳам размерашон то 3 сола. озима ҳами чанд куртачае ки барои кӯдако духтарако нишон метиҳам. инора шумо ва ҳисоботона то 3 солара бигиред. аз инамин 4 моҳаву 3 моҳа то 3 солара дора размер. бибинед чӣ хушрӯва. нархҳои ино 30-35 сомон. ман нархи умумиша мегӯм. шумо метавонед ки мисол бо омадан нархи наво карда харидорӣ кунед. бинед чӣ қадар хушрӯван ин куртачаҳо. инаш аз инаш хушрӯв, яки дигараш аз дигараш. яна бинед дӯстони меҳрубон, харидорони азиз ва касоне ки моро тамошо доред. ана ин намудо либосо ҳаст. ёдовар мешавам ки и поёни корвон тарафи миражай и дарвоза намедроӣ, дохили бозор намедроӣ. фақат якчанд амин занниҳое ки сохтагӣ ҳастанд. анам поёнашда магазиноя, анаму магазинода 2-3 магазин ба фурӯши анамин намуд либосҳо машғулай. анаи болора худиёра бинед, свитшотора. ино барои наврасояй то синфои 3-4 аминора мешава. размерои ино нархи ино 60 сомон, 55 сомон, 70 сомон. анам хел нархҳо дорад. анавое ки вай надорад, капюшон надорад, 45-50 сомон. ва ёям барои наврасо то синфи 3-4 размер ҳаст. ана дуюм вайша қаторша назар кунед. дар дуюм қатор ин вай аст. куртаҳои вилвет, чӣ хеле мегӯянд, як ранги вилвет. анамин намуд куртаҳо то размери то 6 солаҳора ҳаст. аз амин намуд куртаҳо нархҳои ино 40 сомон, 35 сомон, 50 сомон. анам хел нарху наво доранд ино. ина хоҳишмандо, касоне ки харидорӣ кардан мехоҳед, омада аз анамин дуконҳо харидорӣ кунед. чанд дуконе ки ҳаст, шумо ҳамин нархҳора аз онҷа бо ҳамин нархҳо ҳамин либосҳоро аз анамин дуконҳо шумо дастрасӣ карда метавонед. ана бинед бори дигар ёдовар мешавам, ин борои Хитой, инчунин баъд бори Ӯзбекистону Турсия низ ҳаст. аз инам бинед чӣ қадар рангош мавҷуд будааст. ана и рангаш хушрӯва, ранги ҷинс метова. ана барои писаракои худ омада интихоб кунед ё барои духтарако. ана ин намудо ҳастай дӯстони азиз. ино 80 сомони витрёвкаҳо ҳаст. 80 сомон. бинед баъд майдатаракош инора 70 сомонӣ ҳастай. и калонош то синфои 2-3 мешава. майдоош боша размеро аз анамин 3 сола то 6 сола ҳастай. набинед 70-80 сомон. ино ҳамаш бори Хитоянд. шахсоне ки баъд мегӯянд ки истеҳсолша нагуфтӣ, ина марҳамат, гӯш кунед, фаҳмед. ма ёдовар шуда истодам. ана болора бинед. ана ин намуд рубашкаҳо ино 35 сомонӣ, 45 сомонӣ. яна калоное ки то синфои 6-7 мешава 45 сомон. ана иради дуюмаш ки майдатарай размерош ино 35 сомон, 30 сомон. бинед чӣ қадар чизои нақс, хуб ва зебо ба фурӯш гузошта шудааст. ана бинед наминоям анами куртое ки номбар кардам ами хелай 35-45 сомон, 50 сомон. баъзе калонош размерош. бо ино ҳамаш брук доранд, брук мефурӯшанд ҷудогона, ки шумо метавонед ки аз анамон брукҳо низ харидорӣ карда инора чӣ хеле гӯям комплект кунед барои фарзандони худ. ана инаму дора бинед.
чиқадар куфтаҳои хушрӯи бачагона барои фарзандони шумо, барои писаракони шумо. Ино пахтагиянд, намино ҳамаш пахтагиянд. ин спортивкора размерушон то 3 сола 4 солара ҳаст. нархошон 85 сомонӣ, 90 сомонӣ ва ғайра. набинед хеле хушрӯанд. ё ҳамаш двойкаянд. шахсоне ки мехоҳанд фаҳманд, ино фақат двойка аст. барое ки баъзе спортивкои ҳастанд ки тройкаянд, вале ин фақат дута чиз дорад, яъне двойкаяй. ҳами куртаҳоро бинед, рангош чӣ хел аст, рангои хушрӯ. ана ин намудашам аст, зардчам 35 сомон зардаш. ана ин намуд. баъд ана инҷа брукоро бинед. ҳамин чӣ намуд куртае ки ҳаст, ба он мувофиқ бо бурук низ фурӯхта мешавад. бурукорам дӯстони азиз нархошона шумо 50 сомон, 45 сомон, 65 сомон. ба анамихе нархҳо дастрас карда метавонед. бо анамихе нархҳо харидорӣ карда метавонед. мувофиқи анамин куртае ки интихоб мекунед. ина бинед 45 сомон, 40 сомон. ана ин намудо ва ғайра. оз ма барои шумо бо дигар чизошам нишон медиҳам ки шумо метавонед онро ба ҳазур тамошо кунед. най рангора бинед. най намуд бруко. ёра бо хулиганка меган, чӣ меган ин намуд брукора. ёям нархошон дӯстони азиз ҳисоби худро гиред ки ҳамин 80 сомон, инай калони калон бачое ки синфои 6-7 мешавам хе размеру нархҳо. размерои майдатар 50 сомон, 40 сомон. ана мехе нархҳо. марҳамат, ба касе писандаед чунин видео, ёдовар мешум ба канали мо подписатсия кунед, лайк монед ва видеоҳои нави мора бо интизор бошед. дар навбати худ ма бо кӯшиш мекунам бо видеои нав ба нав ба шумо пешниҳод кунам. ана ин намуд куртаҳо низ нархошон анамин чӣ хеле ҳози номбар кардам, 35 сомон, 45 сомон, 25 сомон. ана мехе нархҳо ҳаст. ана брукчаҳои ин тарафам бинед чӣ хел хушрӯ ҳастанд. 35 сомонӣ, 40 сомонӣ. баъд размерои калонаш бо дигар нархош бо камакак дигартараканд. ана ин намудо футболко метавонед интихоб карда. футболкои ман нишон дода будам шумода аввали видеода. ана мин намуд бруко кати ино комплект мешаванд, костюм мешавад. баъд метавонем ки ҳамин фарзандони худмона шунем. ана инҷа бинед, ана манекена аз анамин футболка ва анамин намуд бруко шондагӣ ҳастанду ҳамчун намуна дар инҷа мондагӣ ҳастанд. ана ин намудо бинед, ино то 2 сола ҳастанд дӯстони азиз. размерошон нархҳои ино 75 сомонӣ, 75-80. ана мехе нарх дорам ба ҳисоби миёна. ана бинед чӣ хел хушрӯ ҳастанд. ино ҳами кӯдакҳои нав таваллуд шудагӣ то 2 сола 3 солара мешавад. ана ин намудаш кожинка ям хеле тунукакай. нархи ин 50 сомонӣ. ино то 2 сола 3 солара мешавад. 50 сомон, 40 сомон. ана бинед сифати камакак дигартарак аст. камакак нисбатан ба анава якум нишон додам, сифаташ камакак пасттарак аст. ина марҳамат, хоҳишмандо биёед бинед. ана инҷа бинед дӯстони азиз, ман хостум брукои ҷинса ба шумо пешниҳод кунам, духтаронаву писаронара.
ҳамин брукҳои ҷинс 50 сомон 60 сомон нархҳои умумишон ба ҳисоби миёна шумо ба назар бигиред. ана 45 сомона, ана 50 сомона ҳаст ҷинсо. набинед иноям размерушон то 3-4 сола ҳастанд. ана ин намудобо ҳаст. ана 30 сомона ҳаст. ина якуме ки буд бо ҳаст 40 сомона. тамошо кунед. иноям ҳамаш аз хитоян, брукҳои хитоян. ана ин намуд 60 сомона брукчаи ҷинси духтаронара бинед чӣ қадр хушрӯа. дар инҷа ана мин намуд сарафан дора, костюмчаи беустин дора, костюм дора. нархҳои сарафанаш инҷа 50 сомон, костюмчаи беустинаш ҳаст 60 сомон, бо инчунин 50 сомона дора. марҳамат тамошо кунед ва шахсоне ки мехоҳанд харидорӣ кунанд. ёдовар мешавам бори дигар ки и анамин поёни корвон дарвоза на даромада тарафи обтовӣ. дар инҷа ана бинед ана ино туркӣ ҳастанд. нархҳои ино 85 сомонӣ. ино истеҳсоли Туркия. ина мехе майкачаву ласина дора духтарона. размерои ино то 4 сола ҳастаи дӯстони азиз. дар ду ранг, ин ранги розови дора, баъд вай дорад сафед дорад, бирӯзови 3 ранг доштааст. аз ин ино двойкаян. бинед турецкий двойка барои духтаракҳои мо. ана марҳамат бо диққат тамошо кунед ва омада интихоб кунед дӯстони азиз. ана дархосте ки дар бораи либосҳои кӯдакҳои навтаваллудшудагӣ гуфта будад. ана марҳамат тамошо кунед. ана ин намудо ҳаст 40 сомона, ҳаст 50 сомона. ана мин наборай ино бори узбекистонан. баъд дора 25 сомонаву 35 сомона. ана михе барои чӣ хеле ки гуфтан аз родом гирифтан, аз таваллудхона гирифтан. ана бинед ана ин намудаш ҳаст 45 сомон. ино ҳамаш истеҳсоли узбекистонанд дӯстони азиз. ана бинед чӣ қадар хушрӯ ҳастанд барои духтаракону писаракони мо. ёдовар мешавам ки нархҳои ҳар хел аст вобаста ба инамин сифату вобаста ба ҳисобаш чандона ҳаст нест. ана киртачора тамошо кунед барои кӯдакҳо. ино низ то 2 сола 3 солара ҳам хеле киртачаакҳо ҳастанд. нархҳои ино 35 сомонӣ 30 сомонӣ дӯстони азиз. бинед чӣ қадр хушрӯан. ино бори хитой ҳастанд. то 2 солаву 3 солара киртачаҳо интихобшо набинед чӣ қадр хушрӯ интихобаш. намудош анами зардаки гипюра бинед аз пушташ бо розови рангаш ҳаст. ана ин намуд вая тамошо кунед. и аллакай 6 солада мешава. спортивка и бори хитой будааст. нархи и спортивка 35-40 сомонай. лашовка. на марҳамат касоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд омада гиред. дар инҷа боша анамин формачаҳои кӯдакона мавҷуд аст ки дӯстони азиз ино шахсоне ки омада харидорӣ кардан мехоҳанд аз анамин 10 сомон то 50-60 сомонара намиҷада либосакҳои кӯдакона чӣ хеле ки мо одат кардагӣ ҳастем мегӯем формачаҳои кӯдакона мавҷуд астай. дар фурӯш пешниҳоди мо мекунанд. ина бинед нархҳои ино чӣ хеле ки ҳозир гуфтам аз 10 сомон то 50 сомону 60 сомона ҳаст. мисол набинед ё бисёр пахтагиян ва шахсан ма худам барои кӯдакҳом истифода бурдагиям. ҳамин пахтагиҳо бароҳатай вақте кӯдака дар говра меандозӣ бо чӣ хеле медонем аз пеш тобистонай дӯстони азиз. набинед касое ки мехоҳанд харидорӣ кардан омада тамошо кунеду интихоб кунед ва анамин ҷое ки ма гуфтам харидорӣ кунед. ана ин намудо ҳастанд спортивкоҳо двойкаҳо
ино 40 сомонӣ дӯстони азиз, харидорони меҳрубон. хулас дӯстони меҳрубон, имрӯза видеои мо ба охир мераса. ҳар он касе ки бо мо буд, аз шумо беҳад ва беҳад миннатдор ҳастам ки бо мо ҳастед, видеоҳои моро интизор мешавед. ана ин пижама ҳастай 15 сомон, 20 сомон, и пахтагаи бори Ӯзбекистон. То видеоҳои оянда